салом алейкум дӯстон бардорони гиромӣ, умедворам хуб ҳастед. Намакаса иншоаллоҳ шумода ба канали мо Миллати ТВ ҳаст. Ҳама шумо миннатдорам барои дастгиритон, барои ҳаллаи мондантон, барои видеоро паҳн кардантон, барои комментҳои хубтон. Миннатдори худам ба ҳама мерасонам бардорони азиз ва покхоҳрони гиромӣ. Ба хотири ҳамин ачкиҳо мезебанд я лайк афза бардорони азиз. ҳоле мегӯям девона шуда мирали. Не бардорони азиз, бахшиш узри зиёд наге ки мақсад як хелот меге ки катагӣ мекунам. Дар хомаш теге девона ачки медозам. Не бардорони азиз, мақсад неправилно нафаҳмед. Мо катагӣ намекунем, мо бачаҳои оддӣ ҳастем. Мақсад чихеле ки мебинед чашмда чизе баромадаги дарӯзшид, мақсад ҳамин рӯшанида ҳуй кар наметавонам. Мақсад чашма ба ҳамон хотир ачки мондагим. Кадамеда ки неприятни боша, узри зиёд бахшиш бардорони азиз. Хоб бардорони азиз ва покхоҳрони гиромӣ, чихеле ки медонем мебинем, мақсад ки мо чанд қашид баромад накардем, яъне ки дар ютуб 2-3 ҳафта 2 ҳафта зиёд набудем. Ба ҳамон хотир баъзи корҳо буд, мутаассифона қафои корҳомо шудем. узри зиёд бардорае ки мақсад наистагиам бораи пастерикҳои ҳаромхӯр, барои дуздҳои ҳаром, барои мошенникҳо мақсад наисте ватсапда партофте. Бардорони азиз, узр бахшиш ки видео кардан натонистем, ба хотире ки мақсад телефонмон камтар мушкилӣ дошт, яъне ки вайрон буд. Ба ҳамон хотир натонистем. Кадомед ки мақсад бардорони азиз оз ҳамин видеои моро мебинем ва рӯи кадагиан мақсад сурат пуроти ҳамон ҳаромхӯра мошенникҳоро даздора. Як бор дига ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш ба наисте парте телефон нав кадагим, ҳамаша дида мебуроем, занг мезанем пишти экран, ба гардан нагирифтан мегирем, видеоша мепартем дар интернет. иншоаллоҳ ки бардорам ҳастам, бардораи шери Аллоҳ ки мақсад дар наздикӣ авоён ё ки мебинаншон дар ягон ҷо меқапаншон, гуфти ҳамун ҳоҷи ҷоне ки мақсад яъне ки ҳамагӣ мо шумо мешносем, хайри муҳоҷир наказат чон мекунам, пулар ражат мекунам, мебурорам метантон, чи кидатон кадагӣ боша, чи мошенники кадагӣ боша, мақсад чӣ кори кадагӣ боша. Ба ҳамин хотир як бор дига бардорони азиз банависем дар ватсап, иншоаллоҳ ки дида мебурем, масъалашонро мебинем. Бардорони азиз ва покхоҳрони гиромӣ, лайка фаромӯш накунед. Ба хотире ки ин видео паҳн шуда, модаме ки мақсад нависагиам бибинам видеоро, як бор дига банависам ки мақсад қафои коршон шем. Ва баъдан бардорони азиз медонед ки мо дар куҷо қарор дорем. Мо метрои Тиёпилистанда вишаву ярмаркада 4 этажа ҳиҷома мекунем. Аз я ҳиҷома даем. Марҳамат кадаме ки ҳиҷома кунем, ба ҷои мо наздикем, қарибем, биёед иншоаллоҳ мо дар хидмати шумо ҳастем. Видео мемонам то охира тамошо кунем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем. Аллоҳ ёру мададкортон то видеои ояндара. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Видео то охир тамошо кунем. салому алейкум дӯстон бародарони гиромӣ, умедворам хуб ҳастед. Намакаса иншоаллоҳ. чихеле ки бародарои моро мебинем, барои саломатишон дар ҷои мо меҳмон шиданд, ҳиҷомашон кардистем. машааллоҳ. якум бораи бародар омадиста. беҳтарин хуниш баромадиста, леки хуниш камтар ғавсай ҳам ғайҷа. барои оне ки мақсад якум бораи ҳиҷома кардиста, ба ҳамон хотир хуниш ғавси ҷазира. бародарон 3 нафар омадагиан, ҷои мо дар меҳмон шудагиан. марҳамат биёед иншоаллоҳ. мо дар метрои Тиёпилистан қарор дорем, вишавои ярмаркада 4 этажда. дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем бародарони азиз. 10 банка задагим бародармон ози камтар места, иншоаллоҳ ки хунгириша сар мекунем. ин бародарони азиз, аз я ҳиҷома дар хизмати шумо ҳастем. канали мо Миллати ТВ дар ютуб ва номераи мо ҳасте ва адресо қатӣ. кадаме ки ҳиҷома кунем, марҳамат биёед иншоаллоҳ, занг бизанед, мо дар хизмати шумо ҳастем. ва ин бародари мо дар фитабочка қарор дорад. чихеле бародарҷон, авшан чихеле фитабочка соза баланд габдаку беҳтари навхе якум бора хитам ҳиҷома кардиста. машааллоҳ, беҳтарин бародаромон набинед, барои саломатишон мақсад миянд чӣ кор мекунанд, лечение мегиранд. марҳамат бародарони азиз, кадаме ки ҳиҷома кунед, биёед иншоаллоҳ. мо дар метрои Тиёпилистан қарор дорем, вишавои ярмаркада 4 этажда. дар хизмати шумо ҳастем. ба як чиз дига ногуфта намона, дар ҷои мо доруи гивӣ ҳам ҳаста ва қаронор ҳам ҳаста. бародарони азиз, чихеле ки мебинед, қароне бо таҷвияй ва овои замзам, зубони паста, малзам, тухё ҳаста, шампуно ҳаста, мақсад
кино ки аст марҳамат кунед биё иншоалло дастрас карда метавонед ҷои мо. ман инҷа барои масъалаи хинктон обурвардам масалан эпидемия паст треба одну банкҳои масалан барои асаб барои ғундар барои нерви бубинед бардорон азиз тамоми намуд борҳо аст метавонед ки биё иншоалло ҷои мо дастрас кунед. ва инҷа масажҳо аст як чи дига мондагие мода ҷойнамози электронӣ ва китобҳои Қуръон электронӣ ва кармуло мондагие ба забони тоҷикӣ ғарабӣ. марҳамат биё иншоалло дастрас карда метавонед.